мисоли 235 ки барои пурра ба буғ табдил додани массаи муайяни об миқдори гармии қу баробари 2 аз 172 мегаҷоул энергия сарф шудагист. яъне ки 235 хоб қуи умумӣ яъне ки миқдори умумии гармие ки сарф шудагист 272 мегаҷоул аст. хоб миқдори гармие ки дар ҳарорати ҷӯшиш ба буғ табдил додани об талаб шуд, яъне ки як миқдори энергия қуи 2 ҳамчун гармӣ айчи ҳамун об сарф шид 2 чӣ мегаҷоул. ва гуфтаги қуи адин чанд миқдор аҳамии энергия ба гарм кардани об сарф шудагист. қуи як номаълум аст. яъне ки мешавад формула чӣ? қуи умумӣ баробари қуи як ҷамъи қуи 2. хоб энергия ки ҳамагӣ ба ҳамун об дода шуд 272 мегаҷоул баробари як миқдори энергия ба чӣ сарф шудак? Ба гарм кардани об ки номаълум аст. ва як миқдори энергия ҳамчун гармӣ чӣ шид? хориҷ шид 2. қуи яка бетағйир менависем. 2 қати аломаташ тарафи дасти чап мегзаронем. 272 бетағйир места. и аломаташ минус мешавад. минуси 2 чанд мешавад? 3 мешавад. уже тар мекунем шо. хоб 272 минуси 2 як хеле менависем ки вергула таги вергул биёяд. ай 2 нола мегирем чанд мешавад? 2 мешавад. ай 7 сера мегирем 4 мешавад. вергула худаш мефурӯяд. ай 2 дра гирем 0 мешавад. 0.42 мегаҷоул мешавад. хоб мисоли 236 барои пурра ба буғ табдил додани оби массаш муайяни миқдори гармии қу 272 мегаҷоул сарф карданд. танҳо барои ҷӯшонидани об миқдори гармии қуи 1.042 мегаҷоул сарф шуд. барои ба буғ табдил додани об дар ҳолати ҷӯшиш чӣ қадар миқдори гармии қуи 2 сарф карданд? хоб нигоҳ кунед. инҷара мақсадаш ҳаме ки ҳамагӣ як стакани об боша, агар як сатили об боша, ҳамагӣ дар ҳаминҷа сарф карданд қуи умумӣ баробари 272 мегаҷоул энергия. 272 мегаҷоул энергия чӣ карданд? Ба ҳамин сатил доданд. қуи як ин ҳамин энергия 0.42 мегаҷоулаш барои чӣ сарф шудак? Барои гарм кардани об. ва қуи думон бо як миқдори энергия ба намуди ба шакли гармӣ хориҷ шудак. инам формулаам хал мешавад. қуи умумӣ баробари қуи як ҷамъи қуи 2. қуи умумӣ чанд аст? 272 баробари қуи як мон 0.42. хоб плюси қуи думон номаълум. аҷа қуи 2 меёбем мо. қуи 2 инезна ки баробария мемонем места. даи паре баробари 272 худаш местам хе. ина 0.42 тарафи чӣ мегзаронем? пеши 272 мегзаронем. ҳама вақт даёратон гиред ки вақти дар математика 4 менависанд, ин маънош ки ин плюси 4 як мусбат аст. барои вақт аломати плюсро наменависанд. инҷа 0.42 яъне ки дар пеши ҳамин чӣ истодагист? аломати плюс истодагист. вақти тарафи дасти чап мегзара, ин аломати чӣ мешавад? минус мешавад. минуси чанд мешавад? 0.42. хоб тар мекунем. тар мекунем. яъне мешавад чӣ? қу баробари 272 минуси вергула мемонем 0.42. хоб 272 бошад, агар ай 2 дра гирем 0 мешавад. ай 7 дра гирем чанд мешавад? 3 мешавад. ай 2 дра гирем 2.3 мешавад. баробари чанд? 2.3 мегаҷоул. 2.3 мегаҷоул. хоб дигар саволаш 37 дар инҷа гуфтаги қуи як баробари 200 килоҷоул ва қуи 2 баробари
3700 килоджоуле. خب با چوینی که اوهانی آب ریخته شده است، مقدار گرمی قبول کرده چوینی، یعنی که چوینی نمیقدر انرژی قبول کرد و مقدار گرمی قبول کرده آب تا جوشیدن قدر میباشد. مقدار عمومی گرمی با چوینی که آبدار گذاشته رو معین کنید. یعنی که چوینی 200 کیلوجول انرژی قبول کرد، آب 3700 کیلوجول انرژی قبول کرد. در عموم چند خواهد میشه؟ خوی عمومی برابر خوی یک جمع چی خوی دو. خوی عمومی برابر خوی یک چند 200 جمع خب جمع میکنیم. 200 جمع 3700 برابر جمع میکنیم. 3700 بچید جمع 200 0 0 7 جمع 2 9 میشود. 3 را میفرویم. میشه چند؟ 3900 کیلوجول. 3900 کیلوجول میشود. جوابی ده میشه. یعنی که هر انرژی رو جمع میکنیم اینجا. مثال 38 کدام از رسم‌ها قوت الکتریکی تاثیر بین همنگری ذرات قوه دو خروج درست‌تر تصویر میکند. در جای از روز قانون کولوم این ذرات مثبتاً و همدیگرش چیکار میکنن؟ تلا میدین و در اینجا باشد یا بمیشه، یعنی که مدولشون برابر رو همدیگرش چی یخیل تلا میدین. خب مسئله 39 دیگه مسئله 39 ساقه‌های ذره‌ناکی در رسم تصویری یافته پس از تاثیر مقابله چگونه رفتار میکنند. یا ذرات‌های гуногун жинсам, то есть разнородные заряды, и поэтому андигар что мекунанд? Ҷазб мекунанд. ҷазб мешаванд. гуфтааст ки нуқтаҳои 1 2 3 4 ин майдони электрикия. майдони электростатикӣ заррачаҳо мондагианд. дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии максималӣ? ира айрӯи қонуни чӣ ҳисоб мекунанд? Айрӯи қонуни Кулон. F баробарди K зарби қуи 1 зарби қуи 2 R квадрат. R квадрат. Яъне ки гуфтааст ки дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии максималӣ, яъне ки қувва зиёда, қувваи ҷазбшавишон зиёда. Дар ҳамон ҷое ки расстояние чӣ бошад? Кам бошад. Расстояние кам байни қу ва чӣ? Нуқтаи 4. ҳама расстояние камай ба хотири ҳамин чӣ? Ҳама қувваи зиёд мешавад. Агар гӯё ки дар ҷо қувва камай, значит дар ҷое ки расстояние зиёд бошад. Расстояние ҷо зиёд 2. вале дар шарти масъала гуфтааст ки дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии максималии заррачаҳо мушоҳида мешавад. ин нуқтаи чӣ? 4. Қувва 4. ҳамдигарша хубтар ҷазб мекунанд аз хотире ки расстояниешон ки масофаи байни ин зарядҳо кам аст. Дигар масъала 241. ба нуқтаи 1 2 3 4 майдони электростатикии заррачаҳои мусбат заряди қувва заррачаи зарядаш манфиро ворид мекунанд. Дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии минималӣ гуфтагиаст. ин шарти масъала дар ҷо гуфтагиаст. яъне ки ира майрӯи қонуни чӣ? Кулон. F баробарди K қуи 1 зарби қуи 2 модули қуи 1 зарби модули қуи 2 тақсими R квадрат. ки дар биҷо инҷа минималӣ гуфтагиаст. Минималӣ заррачаҳо. дар ҷо чӣ? Дар ҷо максималӣ гуфтагиаст. ҷо максималӣ гуфтагиаст. ҷо максималӣ дар ҷо минималӣ гуфтагиаст. яъне ки қувва минималӣ аст. дар ҳамон ҷое ки чӣ? Расстояние зиёд бошад. Расстояние зиёд байни заррачаи 2 ва қувва. инам ҷо даҳем. ҷавобимо 2 мешавад. خب مثال 242 گفته کدام ماده جریان الکتریکی را میگذراند. نیا کنید جریان الکتریکی چیه خودش؟ این مثال گیریم اگر این فرق پتانسیل ها، یعنی که بین ذره‌چه های پلوس مینوس
фарқи потенсиал пайдо мешавад, дар инҷо ток пайдо мешавад. Ва ҳамин қувваи ток худаш чия? И ҳаракати ҳамин заррачаҳо бо ҳарфи қу ишора карда мешавад дар тамоми вақта. Барои ҳамин формула ҳамин қувваи ток чия? И баробарди қу тақсими т, яъне ки ҳаракати заррачаҳо дар нисбати вақт мебошад. Кадом модда ҷараёни электрикиро мегузаронад? Ҳамон моддае мегузаронад ки дар ҳуҷа чӣ ҳамин заррачаҳои мусбат ва манфӣ зиёд бошад, яъне ки вобшта бошадшон. Чӯби хушк надорад зарядҳои манфӣ мусбат заряд надорад, резина надорад, барои ҳамин намегузаронад. Намакоб дорад. Намакоб чия худаш мақсад? Мақсад намакам мегиранд, намак чӣ шида метавонад? Натри хлор шида метавонад. Натри хлор дар дарини чӣ? Дар дарини об чӣ диссоциатсия мешавад ба чӣ? Ба натри ва хлор. Натри хлор диссоциатсия мешавад. Ва ана ҳамин байни ҳамин фарқи потенсиал пайдо мешавад ва қувваи тока чӣ мекунад? Мегузаронад. Ё ҳаракат мекунад, қувваи тока мегузаронад. Дар ҷое ки заррачаҳои манфӣ ё мусбат набошад, қувваи ток намегузарад. Агар мисол гирем оби дистиллированӣ, оби тахтиршуда ки 100% аз молекулаи об иборат аст. Молекулаи оби заррачаи электронейтралие ба хотири ҳамин оби 100% тоза чӣ қувваи ҷараёнро намегузаронад. Ира дар таҷриба такрор накунед, илтимос. И просто теоретически. Мақсади ман фаҳмондани шумо. Хоб, яъне ки қувваи ҷараён и ҳаракати чия? Ҳаракати ҳамин заррачаҳо аст ки дар давоми вақт. Намакоб дар таркибаш мисол катион анион зиёд дорад, ба хотири ҳамин чӣ қувваи ҷараёни электрикиро мегузаронад. Чӯби хушк намегузаронад, резина мегузаронад, ҳаво дар баъзе ҳолатҳо метавонад гузаронад. Дар кадом ҳолатҳо? Вақте ки миқдори ҳамин заррачаҳо дар ҳаво зиёд бошад, заряженӣ бошад ҳаво. Вақте заряженӣ бошад, ба хотири ҳамин вақт байни ҳамин чӣ қувваи ҷараён пайдо мешавад ва чӣ гузаронда мешавад, меравад. Мисол мегирем дар баъзе ҳолатҳо иро мушоҳида карда метавонем. Мисоли 243. Хоб, мисоли 243. Кадом модда ҷараёни электрикиро намегузаронад? Об, металл, резин, чӯби тар. Биё вай мекунем. Металл мегузаронад, ба хотире ки вай дар панҷараи кристаллиш катионҳо, анионҳо ҳастанд. Хоб, об мегузаронад, резин, чӯби тар мегузаронад, ба хотире ки резин намегузаронад. ҷараёни электрикиро намегузаронад резин. Мисоли 244. Аз қайяр занҷири шиддати электрикияш дода шудааст? 244. Дода шудааст. Шиддат додагия, напряжение У баробарди чанд? 12 волт. Электрики қу додагия баробари чанд? 0.02 кулон. Кори ҷараёни электрикиро дар ин қитъа муайян кунед. Кори ҷараёни электрикӣ. Ара бояд мо чӣ кунем? Маълум кунем. Номаълум аст. Хоб, формулаи кори ҷараёни электрикиро менависем. Хоб, А баробарди Қу зарби У зарби И. Бахши бародаро, формулаи кори ҷараёни электрикӣ А баробарди хоб У зарби И зарби Т мебошад. Якум формула мебошад. Хоб, дар инҷа мо чиро дорем? Дар ин масъала мо чиро дорем? Дар ин масъала мо дорем У дорем ва Қу дорем. Қуро формула додагӣ нест. Қуро мо дигар формула меёбем. Хоб, И баробарди Қу тақсими Т. Аҷа мо Қуро меёбем. Қу баробарди И зарби Т. Яъне ки мо айбаҷои ҳамин формулаи чӣ? И зарби Т ҳарфи Қуро монда метавонем. Яъне ки ин сеюмин формула бошад, чорум формула чиро мегирад? А баробарди У зарби чӣ? Айбаҷои ИТ Қу мемонем. Мемонем дар формула кор мекунем. ин формулаи охира мемонад. Хоб, А баробар мешавад 12 зарби 0.02
0 2 12 ضرب 0 0 2 زیرا ضرب میزنیم. اینا ما ضرب میزنیم. 12 ضرب 0 0 2 کره 2 4 2 کره 1 2 0 کره 0 0 0 کره 0 کره 1 0. خب یا اسم بجنس 0 کره 2 0 0 کره 1 0 جمع میکنیم 4 میشود اینجا 2 میشود اینجا 0 میشود اینجا 0 میشود. خب یک در رقم میپرتیم ویرگول یک در رقم میپرتیم چه میشود 0.24 جول. جوابش هم میبینیم 0.24 جول. так бахшиш бародарои ҷуда каме хато гиштаган 0 аз 100 0 0 аз 100 0 аз 1002 меша а баробарди 12 зарби ҷа 0 дига дора зарби 0 аз 1000 0 0 2 ира зарб мезанем 12 12 зарби 0 0 0 2 2 кара 2 4 2 кара 1 2 0 кара 2 0 0 кара 1 0. Дальше бо 0 кара 2 0 0 кара 1 0. Дальше 0 кара 2 0 0 кара 1 0. Хат мекашем 4 2 0 0 0 1 2 3. яъне ки баъди виргул се рақам маъмурам се рақам мепартем виргул менем 1 2 3 меша чанд 0 0 24 мешавад. ҷавоб мо дорем мебинем ҳозир. خب ҷавоби мо мешавад чанд 0 0 24 ҷавоб мешавад. خب دیگه مثلا 145. خب مثال 145 در رسم داده ما رو دو تا کاندنساتور برای طرز مثال رو حل کردن باید ما انیق دانیم که کاندنساتور با نام خیلی علامت اشاره کرده می شود با علامت خیلی با اس نیست اگر کلمه انگلیسی کاندنساتور کرد برای گنجایش ضرورت های استفاده می شود و در اینجا باید ما بدونیم که چه خیلی پیوست شده. دو نمود پیوست می شوند پارالل و پای در پای. در این سخما اینها پارالل پیوست شدن برای که اینها در دو سیمچی دو تا проводники که هم با هم دیگر پارالل هستند. проводники مثال اینو بگیریم A اینو بگیریم B این проводник‌ها با هم دیگر پارالل می باشند و به خاطر همین چه کاندنساتورها پارالل پیوست شدند و باید ما بدونیم که برای هنگام پارالل پیوست شدن کاندنساتورها کدام فرمول استفاده می‌برند. مثال 245 گنجایشمون برابر C1 جمع C2 می شود. در اینجا می شود C عمومی برابر 10 جمع چند 50 برابر چند 60 میکروفاراد می شود. 60 میکروفاراد جواب موچ می شود بمیشه. خب مثال 146 در مورد دیگه کاندنساتور یکم دیگه ادعای کاندنساتوری دو گفته با سه برابر ده و هردش 4 پیکوفاراد می باشد. اینجا دویمون هم 4 پیکوفاراد سومون هم 4 پیکوفاراد و گفته کاندنساتوری چهارم با حرف نیست که اهمیتی کاندنساتوری چهارم چند پیکوفاراد می باشد x وقتی که گنجایش عمومیشون با چی برابر باشه با 12 پیکوفاراد همگی چند تشکیل میدن 12 پیکوفاراد تشکیل میدن. خب این رو جمع میکنیم 2 جمع 4 جمع 4 جمع x برابر 12 میشه معادله میشه. значи 2 جمع 4 میشه 6 جمع 4 چند میشه 10 میشه значи 10 جمع چیمون x برابر چند 12
x баробар 12 10 ипара мегзорем минуси 10 мешавад, барои ки дар пеш аломати плюса ипара вақте мегзорем аломатиш чӣ мешавад? Хати аломатиш мегзорем минус мешавад. x баробар 12 минуси 10 чанд мешавад? 2 пикофарада. 2 пикофарада. Ҷавоб А мешавад. даҳи ҷараҳон худагӣ даҳи ҷадвалаги мурад дута конденсатор ҳар ду параллел пайваст шудагаанд. Ба хотири чӣ параллел? даҳи ҷарам параллел часпидаганд, балки симо ба ҳамдигаршон параллеланд. даҳи ҷарам чи симо ба ҳамдигаршон параллел. Параллел гуфта ду хати мегӯянд, ҳамдигарро намебуранд. Хоб, як конденсатор часпондагиам. Талаба конденсатори сеюмро дар занҷири электрик ба конденсаторро параллел пайваст мекунад. Агар мо параллел пайваст кунем, нахе мешавад. Во и чандай? Сеюмо хуштар кашемаш. Сеюмо баробар чанд мешавад? 20 пикофарада. 20 микрофарада. Хоб, значит се та буд конденсатор и ча пайваст шудаганд? Параллел. Вақте параллел пайваст шудагӣ бошанд, мо чикоршон мекунем? Ҷамъшон мекунем. Хоб, ҷамъ мекунемшон. 10 ҷамъи 10 ҷамъи 20 мешавад чанд? Значит 10 ҷамъи 10 ҷамъи 20 баробар 20 ҷамъи 20 40. ҷавоби мо чанд мешавад? 40 мешавад. Хоб, 240 батарея ду конденсатори параллел пайваст шуданд. дар ҷарам дута чи конденсатор додагия параллел пайваст шудагианд. Параллел конденсатори якумо, конденсатори дуюмо. ғунҷоиши электрикии умумӣ афта. ғунҷоиши умумиро афта биёбе мешавад сеи умумӣ баробар сеи як ҷамъи сеи чанд баробар мекунем. Сеи якмо чанда? 20 ҷамъи сеи дуюмо чанда? 40 баробар 20 ҷамъи 40 чанд мешавад? 60 микрофарад. Хоб, дальше мерем. Агар талаба конденсатори дуюмро, ина конденсатори дуюми мо аз занҷир ҷудо кунад, яъне ки бигираш, полни бигираш. Мо ҷудош кардем. ғунҷоиши электрикии умумиро гуфта ҳисоб кунем. Чандта мондаг? Дута мондагӣ. Хоб, чӣ хел пайваст шудагӣ? Конденсатори дуюмро полни мегирем. Полни гирифтем. Чӣ хел пайваст? Параллел. Барои чӣ? Барои ки симошон параллел. Параллела, и хатам ба хатам параллела. Вақте ки параллел бошад, сеи умумӣ баробар сеи як ҷамъи чанд? Сеи ду мешавад. баробар сеи ду нест даҷа, сеи се мегирем. се 10 ҷамъи 10 мешавад. баробар 20 микрофарада. 20 микрофарада мешавад. Хоб, мисоли 151. Гуфта батарея асос кардан аз се та конденсатор ки бо ҳамдигар чӣ пайваст шудагӣ? Параллел. ғунҷоиши ҳар як кадомаш гуфта ки 30 микрофарада мешавад. сеи якмон баробар 30, сеи думон баробар 30 ва сеи семон баробар чанд? 30. сеи умумиро гуфта биёбед. сеи умумӣ мешавад сеи як ҷамъи сеи ду ҷамъи чанд? Сеи се баробар 30 ҷамъи чанд? 90 микрофарада мешавад. ҷавоби мо чанд мешавад? 2 мешавад. Хоб, мисоли 152. Гуфта агар талаба ба конденсаторҳо боз ду конденсатори ғунҷоиши электрикияш 40 ва 60ро параллел пайваст кунад. Яъне ки дар ҳамҷа бо дута дига пайваст мешавад. сеи чормон 40 ва сеи панҷмон аз як дақиқа. сеи панҷмон баробар чанд? 60. Хоб, ин мешавад чӣ хел мешавад? сеи умумӣ баробар сеи як ҷамъи сеи ду ҷамъи сеи се ҷамъи сеи чор ҷамъи сеи панҷ баробар 10 ҷамъи 10 ҷамъи 30 ҷамъи 40 ҷамъи 60 баробар мекунем
10 جمع 10 20 میشه، 20 جمع 30 50 میشه، 50 جمع 40 50 جمع 40 90 میشه و 90 جمع 60 150 میشه. 150 میکروفاراد میشه جوابش. دیگه مسئله ما. خب مثالی 253 هنگامی با منبع جریان پیوست کردن ناقل از مساحت برش ارضی آن در 20 میلی سکوند ضرب الکتریک در میکولون میگذرد. قوه جریان در ناقل چی قدر است؟ اینا ایری فرم چی؟ قوه جریان حساب میکنیم. 153 خب 153 داده شده است. دادگاه مدت چی؟ دادگاه 20 میلی سکوند و چه دادگاه خود دادگاه 10 میکولون. ای را باید ما بیاویم. ای برابر دی خود تقسیم ت برابر دی 10 تقسیم چند تیمو چند 20 0 از 5 امپر. 154 خب دادگاه مدت ای برابر دی 0 از 7 امپر و دادگاه قو برابر دی 7 کولوم. باید ما چه بیاویم؟ ت را بیاویم. خب ای برابر دی خود تقسیم ت برابر دی напротив x نامعلوم باشه در مخرج نوشته می شود و در بالا می نویسیم خود تقسیم ای می شود. خب ما چنده؟ 7 ایمون 0 از 7. خب 7 به 0 از 7 چه تقسیم میکنه؟ این 0 از 7 ایرا به 10,000 بزنیم که 7 شود. وقتی که یک عدد ما به 10,000 بزنیم باید دیمگیش هم به 10,000 بزنیم. 7 ضرب 10 چند میشه؟ 70 میشه. 0 از 7 ضرب 10 چند میشه؟ 7 میشه. 70 تقسیم 7 برابر چند میشه؟ 10 میشه. 70 تقسیم چند؟ 7. یه رقم میگیریم 1 7 0 میشه. این 0 در جای میشه میشه 10 چی؟ ثانیه. جوابمون 10 ثانیه. مثال 155 خب داده شده است مدت چی؟ ت دادگاه خود دادگاه عرض به سیستم سی گرداندگیان باید ما چی را بیاویم؟ قوه جریان را بیاویم. اینم با فرمول چیکار کرده می شود؟ ای برابر دی خود تقسیم ت برابر دی قوه ما چنده؟ 0 0 3 تقسیم ت ما چنده؟ 0 از 10 یابه. این 0 از 3 ایش 0 از 10 یابه. با عددی کلونیش ضرب میزنیم. با 100 ضرب میزنیم. با 100 ضرب میزنیم. ایرا با چند؟ ایرا با 100 ضرب میزنیم. این میشه چند؟ 3 این میشه چند؟ 10 میشه 3 تقسیم چند؟ 10 تقسیم میکنیم. 0 میتیم 0,10 به چند از 3 10 به 3 میشه 0 از 10 3 امپر. 156 ایرا مورا ایدودگی تبدیلی عرض دستیم سیاه گردان در کار نیسته. 156 ای برابر دی خود تقسیم ت خود تقسیم ت یکم فرمه دیم فرمه قرا میوه خود برابر دی ای ضربی ت ایمو چنده 0 از 10 3 ضربی ت مو چنده 0 از 10 1 ضرب میزنیم 0 از 10 3 0 از 10 1 1 کره 3 3 1 کره 0 0 0 کره 3 0 0 کره 0 0 جمع میکنیم برامو
این میشه 3 0 0 یک دو رقمه پارتین ورلاین 003 میشه یا ما 003 کلون مثال 157 дарозии сими мисинро 3 маротиба кам кардан муқоимати электрикии сим чӣ гуна тағйир меёбад? ин формула чӣ? Муқоимат. Хоб R баробарди ро L тақсими чӣ? S. таки дарозии сими мисинро 3 маротиба кам кардан. дарозиро 3 маротиба кам кардан. муқоиматам чӣ? муқоиматам кам мешавад. барои чӣ? барои ки дар мутаносиби чанд роста ҳастанд. яъне ки чанд қадаре ки дарозии сим кам шавад, муқоимат чӣ? Кам мешавад. чанд қадаре ки дарозии сим дароз шавад, қадар муқоимат чӣ мешавад? Зиёд мешавад. вақте ки дарозии сими мисинро 3 маротиба кам кардан, инам 3 маротиба чӣ мешавад? Кам мешавад. хоб мисоли 158 дарозии сими алюминиро 3 маротиба зиёд кардан, оё муқоимати электрии сим тағйир меёбад? Ё ки не? дар ин мисолаш R баробарди ро L S. дарозии сими алюминиро 3 маротиба чӯ кардан? Зиёд кардан. 3 маротиба зиёд кардан. муқоиматам чӣ? Тағйир меёбад. 3 маротиба чӣ мешавад? Зиёд мешавад. инҷа негуфтаги хато айҷа ҳа. Конечно, ҳо. Ҳамин се вариант буд, муди вақт вибр кунем. хоб инҷа кам мешавад. гуфтаги уже мепара автоматически зиёд мешавад. чанд маротиба? 9 маротиба ниға мешавад. 3 маротиба зиёд мешавад. агар 9 маротиба кадом ҳолда мешавад? Вақте ки квадрат бошад. мисоли 159 гуфтаги ки мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд моддаеро барои сохтани нуқтаи хуби ҷараёни электрикӣ интихоб кунад. кадом моддаро ӯ бояд интихоб кунад? ҷараёни электрикӣ мо ҳамон моддаро вибр мекунем ки чӣ? Муқоимати ҳамон модда худаш кам бошад. муқоимати хосаш. сим ай алюминий соз кардаги, ай мед соз кардаги, баъд бахша муқоимати худша дорад. ҳар як модда вобаста ай чизша. ва мо мехоҳем ки естественно сим кам гарм шавад. вақте ки зиёд гарм мешавад, медонем ки ов мешавад. мисол приборҳои электрикӣ ё ки ягон чиз. хуб ҷараёни электрикиро хуб бигзаронад. ва мо вибр мекунем ҳамон моддаеро вибр мекунем ки муқоимати хосаш, удельное сопротивлениеш кам бошад. кам муқоимат нишон бидиҳад ба чӣ? Қувваи ҷараён. қувваи ҷараён хушрӯ бигзара ба аввал. ва естественно чӣ мешавад? қувваи ҷараёни алюминий кам аст ва ба хотири ин чӣ мо ай алюминий соз мекунем. агар мо симон ай нихрому ай фарфор ё ай эбонит соз кунем ва бинед чанд хел муқоимат дорад, мо қувваи ҷараёни электрикӣ вообще намегзарад через ҳамон сим. хоб дар вақти кори лабораторӣ мисоли 160 кори лабораторӣ барои чен кардани қувваи ҷараёни электрик дар занҷири электрик кадом асбобро метавон истифода барад? хоб воҳиди қувваи ҷараён и ампере. ба хотири ҳамин мо дар вақти чен кардан мо қувваи ҷараёнро чен мекунем ку барои вақт чӣ? Ампер метр мегӯяд. чен кардани чӣ? қувваи ҷараёни электрик. инам ҳамун саволай. дар вақти кори лабораторӣ талаба барои танзим даровардани ё ки зиёд мекунанд ё кам мекунанд қувваи ҷараёни электрикӣ. инро каму зиёд мекунанд бо асбоби реостат мегӯянд. реостат муқоимата кам мекунад ё муқоимата зиёд мекунад. вобастаи ҳамин реостат муқоимата зиёд карда қувваи ҷараён кам мешавад. муқоимата кам карда қувваи ҷараён чӣ мешавад? Зиёд мешавад. ҷои мо реостат. дигар масъала. мисоли 162 мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд моддаеро барои сохтани спирали манқали электрӣ интихоб кунад. кадом моддаро бояд интихоб кунад? мо агар дигӣ бошем спиралҳо вақте ки плитка соз мекунанд пеш спиралҳо буданд ва ё сурх мешиданд. ба хотири чӣ сурх мешиданд? ба хотири ки қувваи ҷараён дар хушон меқапиданд. мисол
خواهد جریان که در خودش بسیار شده چی خودش گرمی زیاد میتونه گرمی که زیاد بوده او را میتونیم ما همچون منبع گرمی استفاده بریم و برای این کار ما باید ماده رفیع بکنیم که ای همه مقاومتش زیاد باشه. وقتی مقاومت زیاد باشه قوه جریان کم میگذره و گرم میشه سیم تیز گرم میشه. خب алюминий ما استفاده بردن نمیتونیم میسن نمیتونیم استفاده بردن ولفرام نمیتونیم ای همه مقاومت زیاد چی داره نیخروم داره برای ما خود ما نیخروم زیاد استفاده میبریم پلتا سرخی بد میشه و تیز